салому дуруди хидмати шумо дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 24 ноябри соли 2025 дар рӯзи парчами миллӣ навор кардем бар шумо мардур азиз. хонаҳо ҳаст, квартираҳо ҳаст дар навори имрӯза, яъне ҳам аз душанбе, ҳам аз дигар нуқтаҳо. қиссаи кӯтоҳ бардор азиз, мақсад олӣ. шахсоне ки дар канали мо нав омаданд, хоҳишмандам обуна шидан фаромӯш накунед, ҳатман дар навор лайк монед бардор азиз. барои реклама кардани хонаи худ, барои зуд савдо метавонед ки муроҷиат кунед бардор. Авто ТВ дар хизмати шумо аст. гапа кам мекунем, тамошо кунед навори имрӯзаро. ба якум эълон мегзарем. анам хеле видеонавори зинда боша бардор азиз, равон кардан гирем. хонаи фурӯшӣ дар душанбе аст. дар душанбе дар ноҳияи рӯдакӣ тарафи учқул мегам бардор азиз. тарафи учқул 4 ҳуҷра дорад, 4 сотиқи дигар замин дорад. хонаи заминӣ бо чунин ремонти нави замонавӣ зебо. нарх 400 000 сомонӣ. ҳар як сотиқ ва ҳар як ҳуҷра 100 000 ғалта истода бардор азиз. акн ин нархе ки гузоштаган ҳатман аз номи канали мо занг бизанед, боз ба шумо арзонтар мекунад бардор азиз. хуб, рақамҳои мегафон ҳам ватсап ва ҳам дастӣ якамон 175 60 93 60. 10 сол пеш мега ин хонара сохтаанд. ҳамаи ҳуҷҷатҳо омода, мушкил нест. яъне мактаб, масҷид, мағоза, беморхона ва садик наздик аст ба ҳамин хона бардор азиз. хона об ва барқ дорад. нархе ки гузоштанд боз муомилаи хуб ҳам карда мешавад аз номи канали мо. занг занед бардор азиз, муроҷиат кунед. хонара агар хоҳед рафта аз наздик як бор дигар бибинед. таби дилтон бошад, сар як пиёла чой, суҳбати дӯстона ба як қарор омада бардор азиз, харидорӣ кунед. дар тарафи учқул аст. дар душанбе ноҳияи рӯдакида. тирезаҳо буд чихеги дистем бардоро зашта дар бахдаш ба оҳан. ҳаммоми дарунӣ дорад ва ҳаммоми берунӣ дорад. ҳаммоми ҳоҷатхона ҳаст. ё мушкил нест, 4 тараф маҳкам кардаги бардоро. хеле хона тайёр барои зиндагӣ кардан. ҳавлиш стяжка чихеги дайсоен, стяжка надорад. ҳавли бе стяжка. онаи хонаи ҳамсоя. иҷа бои қайга санг дорад. ана иҷа хай бардоро медонем ки ҷои ҷангай. мақсад ки ҳоҷатхона. дигар чиш монд, чира бигӯм. ҳолат амин дӯстон. состояние ами хел. харидорҳо марҳамат кунед ҳатман. дим эълон мегзарем. шояд ки хандатон мегирад. фурӯши молҳо. фурӯши чорвои калони шохдор. айни ҳол дар ноҳияи 5 қарор дорад. як гои 5 сола ба қачаш хати 35 000 сомонӣ меган. ака бибинед. ба қачаш хати. гои дим бошад 2 солай, яъне ки дар баъднаш боз гусала дорад, ба қарибӣ яъне ки тавлид мекунад. иш 18 000 сомонӣ. қариб ки тавлид мекунад. ду рақам гузоштагием бардоро. рақамҳои русӣ ҳам ватсап дорад ва ҳам русии дастӣ. шир аз 10 то 15 литр. ай охираш зависид мекунад бардоро. агар ки хишру гоа кармитки карден, хишрутар шир метаҳад. шумо дӯстон қайтон агар хоҳен қасоб барен, ба гӯшт ҳисоб мекунем, ба чизи ҳисоб мекунем, намекунем бардоро. боз хай нархе ки гузоштагай шояд ки муомила карда шавад. гоҳои нағз. инаи ба қачашай. замин чардест айни ҳол. ба фикрам ки замин ами ичиш намондааст. хуб, рақамҳо охираш 89, дуюм рақам 31, ҳам ватсап ва ҳам дастӣ дорад. занг бизанед. сеюм эълон мегзарем. фурӯши дучархаҳои фурӯшӣ. инҳо ҳам ба истеҳсоли Корея ҳастанд бардоро. нархҳояшон бошад ҳархела, размерҳошон бардоро ҳархела ҳаст. доставка ҳаст ба тамоми нуқтаи
ҷумҳурии Тоҷикистони хидматбардоро даставкаш ройгон аст. Адрес дар Душанбе дар 7 километр. Дар 7 километр. рақамҳои 904 00 17 69 ҳам WhatsApp ва ҳам дасти якада занг бизанед. 600 650 700 сомон ҳам хеледа бардоро. Запчастош бақувватай мегирӣ тайварак ҳай мекунӣ мегардӣ. мағоза дуртар бошад мағоза, аптек дур бошад аптек. хулоси гап чизи нағз аст, агар хоҳем харидор кунед. 4 миллион пуска акама худш гап зана. Bina ise Aysin Duşanbe biliyor. Takatmıyor. Cenaloga. İsmira kam tadiga buzuri kalına iyice buzuri safina. Hamidi. İhonay mı o? O namızdan ya özü etkiş bu miran durumu şanışım etu. Ye bu para kişi. Tam ray kalına buzur. Яхкиҷа сохтмон рафтиса фез рафтиса сохтмон ядамон пас иншолло ки буд мешава полни таҳташ полни магазино мешаванд ҳамҷои нами 4 этажа ремон рафтиса ина юра бо кафелоша бизан ина ҷура ина неяки неҷа ужему корои вазмиша полни буд кардем ишхонаи спальнишай полни қоидаи кагиҷа ятреза инхе инаи хонаи калунша полни наҳа биди ҷа хонаи шашбасаи қоидаи иси бузур инаиҷа бузурай устаракш музданида Темур Раимов зиндагӣ мекунад инаиҷа бузур. Бардоро акамон бисёр чиза гуфта гузаштан. Ака нархи ин бошад 320 000 ду комнатага 48 метри квадрати мешавад. Рақамҳои 988 93 92 99 WhatsApp ва 882 22 17 36 мегафони ака марҳамат занг бизанед. ҳолат коробка бардоро. Нар наздики чихе ки гуфт ҳамаи чизи чора ҳастай. Ана бестем ку акамон бо гап мезан мега. Чӣ мегуфта бошад? Тамошо кунед. Инаиҷа ҷои ҷангш инаиҷа калидори калон калидори кушод иҷа ҷои чизош ҷа симои телефона ҳамаи чиз кашидагие ҳама то интернет телефон ин антена ҳама ҳаст. инаи хонаи калон инаи калидор рӯпару кухни тамоми қоидааш қатина чӣ хеле ки мефорад бо ягон саволе ки боша марҳамат. Хай диден хитон бардоро навора. 5 элон мегзарем фурӯши квартираҳо оғоз шид бардоро дар шаҳри Хуҷанд дар 8 микрорайон. Як ҳуҷрага аст ҳамин квартира айни ҳол, аммо ки ба 2 ҳуҷрага табдил дода шудааст айни ҳол. масоҳатш бошад 33 метри квадрати. дар ӯшунаи дуюм айни ҳол қарор дорад. 10 000 сомонӣ камтар 300 000 сомонӣ мега. аз сабабе ки 3 дона сурат дошт бардоро гузоштемаш. рақамҳои 926 44 58 58 марҳамат занг бизанед. сохтмонаш навай бинои дуюм дараҷа аст бардоро. хона бошад як ҳуҷрагии калон табдил ба 2 ҳуҷрагӣ. хуб таъҷилан мефурӯшем мега. 6 элон мегзарем. боз хонаи заминӣ дар шаҳри Ваҳдат дар Сурхтепаи боло. биен ҳолати хонара састаянша хитон баҳо битем бардоро. 5 ҳуҷра дорад. масоҳати умумии хона 100 метри квадрати аст. масоҳати замин бошад 3 сотиқ замин дорад. ошунаи дуюмша бардоро мансард омода барои сохтани 2 ҳуҷрагӣ 3 ҳуҷрагӣ яъне ки иловагӣ хитон метавонед ки боз бисозен. ошунаи дуюмша мансард дора яъне 385 000 сомонӣ. ин ҳами хел ҳолата 5 комнатага хонара 385 000 мега 3 сотиқ замин дорад. дар Ваҳдат аст дар Сурхтепаи боло.
хона ба ғишти пухта сохта шудагӣ, фасад утеплит кардагӣ, отопление ва свет дар хона ҳаст. Кухня ва ҳаммом дар дохили хона ҷойгира бардорад. дар дарун, дар берун, хулоси гап ҳоҷатхона мавҷуд аст. Обу свет ҳастай боқӣ маълумот метавонед ки пурсон шавед. ҳафтум эълон мегзарем. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Анаинаш бошад дар 18 микрорайон. Дар 18 микрорайон ду комнатагаи 58 метри квадратӣ 50 000 сомонӣ кам 400 000 мега. Дар ошонаи соколи қарор дорад, не ки ҳолатш бениҳоят люкс ай. Ошонаи соколни 58 метри квадрат. ҳолат ба ремонт. ҳаммом ҷудо, ҳоҷатхона бошад ҷудо бардор. Отопление ҳаст. Масъалаи ҳуҷҷатҳо техпаспорт дорад. Ду хонагай дар соколни новостройка. наздик ба тамоми нуқтаҳои лозимӣ, аз он ҷумла мактаб, мағозаҳо, бозору садикҳо. дигар чиш монд? Аз ҳуҷҷатҳо техпаспорт ҳатто ҳаст. ҳаштум эълон мегзарем. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, дар 34 микрорайон шай. бардоро дилтон дур нарава, не ин дар ошонаи соколни нест. ду ҳуҷра 54 метри квадратӣ, ҳолат ба шумо маълум, дар ошонаи шашум айни ҳол қарор дорад. худи ҳамин квартира 335 000 сомонӣ арзонтар аз вай соколни, не ки ремонти ӯ гизалай бад буд. ина ҳаммому ҳоҷатхонаш як аст бардоро, аз он ҷудо. хуб, отопление дорад, техпаспорт дорад. ин ҳам новостройка. хонаи дуҳуҷраагӣ, тёпли пол дорад, наздики боғчаву мактабу супермаркети Акай Амид ва бозорча ҷойгирад. дар наздикиш хона срочно фурӯхта мешавад. танҳо бо харидороне ки аниқ бошад суҳбати бениҳоят хуб мекунад. мега нуҳум эълон мегзарем дӯстон. боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат аст. дар ҷавонон як, иборат аз 4 ҳуҷра масоат, яъне ки участкаш 9 сотиқи замин дорад. нарх 20 000 кам 400 000 сомонӣ. рақамҳои 901 66 54 34 маромад занг бизанед. хонаи заминӣ аст бо ремонти бениҳоят хуб. масъалаи ҳуҷҷатҳо техпаспорт дорад. дар деҳаи ҷавонон, аз деҳаи Гурхурда 3 километр боло, якум деҳа, тарафи роҳи Файзобод ҷойгир аст. ҳамин хона 9 сотиқ дорад, 4 дар хона дорад. об проблема надорад. об ҳастай бардоро. ду манбаъ чихе ки диден хитон. занг бизанед, ҳуҷҷатҳо ҳама 100% омода. илтимос ба ҳамин номерое ки гузоштагем занг бизанед бардоро. харидорҳо бошад, фақат марҳамат кунанд. даҳум эълон мегзарем. хонаи фурӯшӣ боз дар Ҳисор. инаш арзонтар, аммо ҳуҷраш якта. дар 8 микрорайонаш. як ҳуҷра 47 метри квадратӣ дорад. ремонт табиен, ҳолат табиен састанира. дар ошонаи 13 айни ҳол қарор дорад. худи ҳамин дом бардор азиз, доми 14 ошонага аст. рақамҳои 918 99 42 45 занг бизанед. дар ҳолати хуб қарор дорад, бо тамоми чизу чорааш, аз ҷумла кондитсионер ва халидене ки нав. як сол ҳам нашидааст мега. харидан монда. срочно фурӯхта мешавад. дар шаҳри Ҳисор, рӯ барои бозори Само ҷойгир аст. бинои 14 ошонага, худи хона бошад. дар 13 ошона 309 000 сомонӣ нархаш. ду лифт дорад доимӣ. ба анҷоми барнома расидем. хоҳишмандам лайкчои бесумо фаромӯш накунед. ҳатман обуна шавед бардоро. метавонед ки барои реклама муроҷиат кунед. дар хизмати шумо ҳастем. дар дигар каналҳоам мегирем, рекламагузорӣ мекунем. хонаву мошина, квартираву техникаҳо чизе бошад. ташаккур мегӯям то ҳамин дам бо ман будед. наворо тамошо карда миннатдор. то наворои оянда. худои ҳурматгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.